муҳоҷирони муҳтарам, марҳамат, кадоме ки границара бошед ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо як ширкати боваринок тавсия медиҳем. Ширкати Акай Баҳром мебошад, ки беҳтарин ширкат аст. Мошинаҳояшон мошинҳои комфорт мебошад. Марҳамат аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда, иншоалло ки ҳуҷҷатҳои шумо тахкарда меорад. муроҷиат кунед дӯстони азиз, аз номи канали мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. ба ҳамаатон роҳи сафед, худо нигаҳбон. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед, ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат, метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехарӣ, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, роҳи Мачито, деҳаи Пистамазор. дар наздикии хона мактаб, масҷид, магазин ҳастае. дӯстони азиз, дар якум этаж медорад бадор дар 13-часундагӣ. дар якум этаж ҳастае калидор, бания, спални ҳастае бадор. инами хона дидесе, ҳамиш хулоса давлати беҳтаринае. дар якум этаж полни калидор, бания, спални ҳастае. дар дуюм этаж мебарад бадор седархонаи калидори дароз ҳастае. нархи хонара 225 000 сомонӣ мега. банияш дар даруни хона ва ошхонааш дар беруни хона ҳастае. ба курси имрӯза 1 941 000 рубл мешавад бадро. марҳамат кунед, хонаи арзона аз даст натен. хулоса боз аз 225 000 сомонӣ арзони хуб ҳам мешавад. касоне ки аз шаҳри Ваҳда, дӯстони азиз, хонаи арзон кофтеса бошед, марҳамат кунед, дар номерҳои 2106 занг бизанед. маълумоти про аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастгирӣ кунед. шербачаҳо, аз ҳаматон хоҳиш мекунем, хадрҳо аниқ занг бизанед. мисол соҳиби хонара мешаҳед натин. илтимос, аз ҳаматон хоҳиш мекунем, нархи хонара бениҳоят арзон кунед, дастгир бошем фурӯхтан дар кор. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо ба як бародари тоҷикона замини фурӯшӣ дар кор 5-6 сотиқ аз шаҳри Ваҳда дар кор аст. то 40-45 000 сомона. касоне ки дӯстон дошта бошед, марҳамат кунед, дар ватсап боша нависед. иншоалло ки боз аз номи канали мо салом расонед. марҳамат, 5-6 сотиқ бошад аз шаҳри Ваҳда дар ҷои қишлоқ, мисол то 40-45 000 сомона дастгирошин дар кор шавад. шароитош хуб бошанд, обу светам дошта бошад, даруни қишлоқ бошад, боз хубтар беҳтар мешавад. ин бародари тоҷикон мисол хона месозад. дар номерҳои 0921 марҳамат, муроҷиат кунед. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон Ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем, ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба куллӣ фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики хидмон аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, Ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапашон нависед. роҳи сафед, худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, севимин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, кӯчаи Полигон. седар хонаи нархи хонаро бардор 140 000 сомонӣ мега. хулоса сотиқи заминиш маълум нест. марҳамат, дар ватсапашон муроҷиат кунед. подвал дорад, свет об ҳастае, обиш дар берунай. масҷид, балниста дар қарибиш ҳастае. 2 километр дуртар мактаб ҳастае. 4 магазин дар наздикии хона ҳастае. аптек, балниза, ҳамаш хулоса дар наздикии хона ҳастае.
нархи хонаро 140,000 сомон мегӯяд, боз савдои хуб ҳам мешавад дадро. нашуди документош ҳамаш 100% проблема нестай. марҳамат кунед дӯстони азиз, дар номерҳои 8498 номерҳои WhatsApp шумо ҳастам. занг бизанед, маълумоти пурранҷтари хонро аз худи соҳбаш дастрас кунед. шербачаҳо аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед, подписа закунед. навори беҳтарин шудаги ана дидесен хай хонара 3 дар хона 140,000 сомониш мега дастфурӯшни фурӯхтан дар курай. маълумат кунед, лайкҳоро бизанед ва чӣ хеле ки хона мехоҳед, дар ки ҷой дар кудом бошад, аз ки ҷой дар кудом бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо кофта пешкаштон мекунем. дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Истиқлол. 5 дар хона хулоса деэтажа, ремонтҳои замонавӣ, 8 сотиқ заминаи бания, ошхона дар даруни хона ҳастад. 4 тарафи хона бо сементблок бардоштагӣ маҳкамай. нархи хонара 380,000 сомон мега. ҳоҷатхона, бания, ошхона дар даруни хона ҳастад. дӯстони азиз, марҳамат ки нархи хона 380,000 сомон мега, ба курси имрӯза 3,278,000 рубл мешавад. телефона барои тамос 901 05 65 41. занг бизанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастад, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Гипразем. яккомната квартира 38 метри квадратӣ мебошад. нархша дӯстони азиз 235,000 сомон мега. хулоса дарунша чизе ки ҳаста мо намегиримша. холодильник гашта, шифонер ҳастад, кухни дар дарунша, ҳоҷатхона ҳастад, телевизор дорад. ана хулоса чизе ки мақсад дорад бардор мо намегиримша. ҳамаша михел ба ҳама чиз ҷоя хеле фурӯхта мешавад. ба курси имза 2,27,000 рубл мешавад. марҳамат кунед, дар номерҳои 0027 занг бизанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар квартира пурсида гиранд, дар комментария квартираи фурӯшӣ ҳастад, дек дар хонае дар 4 этаж, 46 метри квадратӣ мебошад. дар шаҳри Бохтар, гимназияи Аминҷон Нихиш мегӯянд. нархша бардоро 270,000 сомон мега. ремонтҳои замонавӣ, хулоса ягон проблема надорад. медоред фақат зиндагӣ мекунед. документҳош 100%. дар хона дар 4 этаж қарор дорад. лифтам ҳастад. ремонтҳои замонавӣ. марҳамат кунед, хонаҳо калони хушрӯбанд. дар гимназияи Аминҷон нархи хонара 270,000 сомон мега. ба курси имза 2,330,000 рубл мешавад. дар номерҳои 900 00 0318 занг бизанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад, ки қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, 3 дар хона, 10 сотиқ замина. нархи хонара бардоро 150,000 сомон мега. хулоса боз дар болои кришада мансар карда мешавад. 150,000 сомон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, 3 дар хона, 10 сотиқ замин. обу свет надошта будад. дӯстони азиз, ба курси имрӯза 1,294,000 рубл мешавад. марҳамат кунед, занг бизанед, муроҷиат кунед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, ҳаштумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Масъуд, кӯчаи Каратагинскиш мегӯянд. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Масъуд, нархи хонара 280,000 сомон мега. 5 дар хона, 6 сотиқ замин. хулоса хона бо хишти пухта бардошта, кришааш пӯшонагӣ, дар треза часпонагӣ нестай. кадоме ки мисол бигирад, бо камтарак ремонтша мекунад. нархи хона 280,000 сомон мега. ба курси имза 2,415,000 рубл мешавад.
марҳамат дар номерҳои 8282 занг мезанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худашон дастрас менед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгиришон пешаймоз. худованд нигаҳбон бошад. хайрту бинанда дар паноҳи Аллоҳ бошед.